الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبتوفيقه تتحقق الغايات، والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. همه شما پدرای عزیز، برادران مهربان و خواهران و مادرانی که در اطرافهای ما و شما نشسته هستند، و این روز جمعه که سید هفته هست و بهتر از عید قربان و عید رمضان است، شما را تبریک و تهنیت میگویم و خدا کند که این قدم هایی که ما و شما رنجه کردیم و این نیتی که در دل خود گذرانیدیم برای ادای نماز جمعه در نزد خداوند پسند بیاید و این را خداوند به درگاهش مقبول بسازد. و یک جایه با شما دعا میکنیم که پروردگارا یک هفته ای که از این بنده های گناهگار تو سپری شد، پیغمبر تو بشارت دادگی هست که از جمعه تا جمعه کفارت گناه بنده مؤمن است. خدایا آن خطاها و آن گناهایی که از ما سهو زد، سهوا از ما به عمل آمد، خدایا با فضل کرم خود جمیعشان را مغفرت بسازی. و این مردمی که در این خانه از خانه های تو نشسته هستند، در دل مراد، مطلوب، مقصودهای دارند، خدایا با فضل کرم خود برآورده خیر بسازی. محبت خودت، پیغمبرت، ایمانت، اسلامت در دل همه ما بندگانت خدایا باز هم زیادتر جایگیر بسازی. و گذشتگانی که از این جمعیت گذشتند همگی را خدایا رحمت و مغفرت بسازی. بیماری هایی که در خاندان داریم، در بین قومان داریم، در شفاخانه ها داریم، خدایا همگی را شفای کامل، شفای عاجل نصیب و روزی بسازی. بندگانی که امروز بیرون از خاندان در سفر هستند، خواه برای زندگی باشد، خواه برای تعلیم علم باشد، خدایا صحت و سلامت برگشته به خاندان آمدنشون موفق بسازی. اللهم اعین على ذکرک و شکرک و حسن عبادتک برحمتک یا ارحم الراحمین. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم: خیر یوم طلعت علیه الشمس یوم الجمعه. پیغمبر خدا آفتاب هر دو جهان در این سخن مبارک خود میگوید بهترین روزی که در او آفتاب درخشان میشود این روز جمعه است. فیه خلق آدم علیه السلام و فیه ادخل الجنه و فیه اهبط الی الارض و فیه تقوم الساعه. پیغمبر خدا گفتند بهترین روز که در او آفتاب روشن می شود، درخشان می شود، این روز جمعه هست. و فضیلت این روز را هم بر ما و شما فهمانید. این روز همان روزی هست که پدر شما آدم خداوند پیدا کرد. در همین روز خداوند جان در وجود حضرت آدم داخل گردانید و در همین روز ادخل الجنه، در همین روز پدر شما حضرت آدم خداوند داخل جنت گردانید. و فیه اهبط الی الارض، پیغمبر خدا میگوید در همین روز به سبب خطایی که پدر شما حضرت آدم کرد خداوند از جنت در زمین پرتافتش. و فیه تقوم الساعه، همان قیامتی که خدا بر شما میگوید این ساعت آتیة لا ریب فیها، Қиёмат омаданӣ ҳаст, дар омадани қиёмат шак ва шубҳае нест, дар ҳамин рӯз барпо мешавад. Ва ҳува инда Аллоҳи явмул мазид ва казалика тусаммиҳи алмалоикату фиссамо. Расули акрам дар давоми ин ҳадис чӣ гуфтанд? Гуфтанд: ин рӯзе ки, эй бандагон, шумо намозша мехонед, ин рӯз дар назди Худованд рӯзи мазид ном дорад, рӯзи додани мукофот аст, рӯзи додани ҷазо ҳаст. Ҳатто малоикаҳои дар осмон ин рӯза рӯзи ҷумъа не, балки рӯзи явмулмазид мегуфтаянд. Рӯзи додани ҷазои бандаи муъмин будааст, рӯзи мукофот гирифтани мо шумо будааст. Ва ҳува явму назар. Дар давоми ҳадис пайғамбари Худо гуфт: ин рӯз рӯзи назар кардан аст. Ба чӣ? Илаллоҳ, ила ваҷҳиллоҳ, илаллоҳи таала фил ҷанна. Вақте ки ҷаннатиҳо дохили ҷаннат мешудаянд, ҳар рӯзи ҷумъа дидори Парвардигори худа нигоҳ мекардаянд дар ҳамин рӯзи ҷумъа. Хуш ба ҳоли он бандагоне ки имрӯза эҳтиром мекунанд, хоҳ зан бошад, хоҳ мард. Имрӯз рӯзи ҷумъа ҳаст, дар гардани зану мард фарз аст адо кардани намозаш. Ин ақидаҳои ботилу ақидаҳои бекорае ки барои зан намози ҷумъа фарз нест, инҳоро бояд мо паси сар бигзорем. Барои зан аз мард дида фарзтар аст ва имрӯз аз ҳама муҳимтар барои занҳо ҳаст намози ҷумъа дар ҳар ҷое ки бошед. Алҳамдулиллоҳ, имрӯз шумо шукрона кунед, ки гирду гӯшае ки дар Кӯлоби мо шумо тамоми масҷидҳо дар дохилшон занҳо дохил шуда истодаанд, занҳо мавъизаро гӯш мекунанд, занҳо ҳам аз мавъизаҳо чӣ кор мекунанд? Истифода мекунанд, ки ин ҳам ободии ҷамъият аст ва ин ҳам роҳати мо шумо мардҳо ҳаст. Иза салимат алҷумуа салимат алайём. Пайғамбари Худо мегӯяд: ҳар вақтое ки агар аз бандаи муъмин, агар аз уммати ман рӯзи ҷумъаш ба саломат анҷом ёфт, боқии рӯзшон саломат мемонад. Агар рӯзи ҷумъаро мо шумо бо намозаш адо бикунем, агар дар рӯзи ҷумъа мо шумо хайр эҳсон бикунем, агар дар рӯзи ҷумъа мо шумо забонҳоро дар панду насиҳат истифода кунем, боқии рӯзҳое ки дар пеш то ҳафтаи дигар меояд, инҳошам, пайғамбари Худо гуфт, Худованд нек анҷом медиҳад. Инна Аллоҳа фараза алайкум алҷумуа фи явми ҳаза ва фи мақоми ҳаза. Пайғамбари Худо мегӯяд: ба дурустӣ ин ки Худованди шумо бар шумо намози ҷумъаро фарз гардонидааст дар ҳамин рӯзи ҷумъа ва дар ҳамин мақом. Дар гардани мо шумо намози ҷумъаро адо карданаш фарз аст. Ҳатто Расули акрам мегӯяд: ман мота явму лҷумуа, касе агар дар рӯзи ҷумъа аз бандаи муъмин аз дунё мегзарад, фалаҳу аҷру шаҳид ва вуқия фитнату лқабр. Расули акрам гуфт: касе ки дар рӯзи ҷумъа аз дунё мегзарад, Худованд ду беҳтарини мукофота насиби ӯ мекунад. Аввалан, ҳамчунон аст ки шаҳид аз дунё гузаштааст, аҷри шаҳида бар инсон ато мекунад. Дуюман, аз фитнаҳои қабр Худованд он бандаи ҷумъа адо мекардагиро наҷот медиҳад. Хуш ба ҳоли он мард, хуш ба ҳоли он зане ки намози ҷумъа мехонад, Худованд аз ин мукофотҳо албатта ноилш мекунад. Локин ваъиди пайғамбар барои одамое ки адо намекунанд ҷумъаро чи аст? Расули акрам мегӯяд: ман тарака саласан ҷумуа табаа Аллоҳу ала қалбиҳ, ва фи ривояти алохар фақад набаза алислама вароа заҳриҳ. Расули акрам мегӯяд: касе ки агар се ҷумъаро қасдан тарк мекунад, яъне бепарвоёна дар намози ҷумъа иштирок накунад, хо мард бошад, хо зан бошад, Расулуллоҳ чӣ гуфтанд? Гуфтанд: Худованд дар дили ӯ муҳр мезанад. Яъне дар дили инсон вақте ки муҳр ки зада шид, ҳамчунон аст ки дили банда сиёҳ мешавад. Ва инна абъаду нноси мин Аллоҳ алқалб алқоси. Пайғамбар гуфт: дуртарини мардум аз Худо ки аст? Касоне ҳастанд ки дилҳошон сиёҳ аст. Дил ки сиёҳ шид, ту аз Худо дур мешай. Дар ривояти дуюме ки ривоят карданд, чӣ гуфтааст? Фақат набаза алислама вароа заҳри. Каси се ҷумъаро агар қасдан ё аз рӯи танбалӣ агар тарк кунад, ҳамчунон аст ки ислома дар паси пушти худ гузоштааст, яъне дар ислом ҳеҷ аҳамияте надодааст. Аз ин хотир, алҳамдулиллоҳ, ки имрӯз мо ва шумо дар атрофи ин намоз ва ин рӯзе ки алҳол аҳамияти ӯра, фарзияти ӯра бар шумо ва фазилатҳои ӯра бар шумо хабар додум, иштироки дорем. Иншоаллоҳ, мо ва шумо аҷри бениҳоят зиёд ва гаронеро, Худо карда бошад, албатта соҳиб мешавем. Мавъизае ки ҷумъаи пешин доштем, ки ду ҷумъа пайваста дар боби Абу Ҳанифа буд, имоми мо ва шумо, пешвои мо ва шумо, фикр мекунем ки албатта мо ва шумо аз таърихи ҳазрат огоҳ шудем, аз олим будани ҳазрат огоҳ шудем. Фақат ҳамина гуфтанӣ ҳастам, ки ҳазрат Маккӣ ибни Иброҳим, ки ин имом Бухориро устодаш аст, локин бузургиро бибин, ки шогирди Абу Ҳанифа аст. Ҳазрат мегӯяд: Абу Ҳанифа дар замони худаш ҳамто надошт. Ба манзалаи Абу Ҳанифа дигар инсон ёфт намешуд дар илм. Аълам الناس фи аҳли Аби Ҳанифа. Ҳазрат гуфтанд: донотарини мардум дар замони худаш Абу Ҳанифа буд. Шаддод ибни Ҳаким ҳам ин сухана гуфтанд, гуфтанд: мисли Абу Ҳанифа дар замонаш ҳеҷ ҳамтое надоштанд. Абдуллоҳ ибни Муборак чӣ мегӯяд? Мегӯяд: вақте ман Куфа омадум, дар Куфа, шаҳри Куфа даромадум ва пурсон кардум: ма аъламу ннас фи биладикум, эй мардуми Куфа, бар ман хабар битен, ки олимтарини мардуми ҳамин Куфа ки аст? Ки аст аз ҳамада олими пеше, ки дар ҳамин Куфа зиндагӣ мекунад, ки аст? Мега: аз мардуми Куфа чӣ шунидум? Фақолу куллуҳум Абу Ҳанифа. Мардуми ҳамон Куфа чӣ гуфтанд? Гуфтанд: ҳамааш Абу Ҳанифа ҳаст. Ҳар ҷонибе ки агар аз фазилатҳои касе мепурсен, ҳамаш ба ки аст? Ҳавола ба Абу Ҳанифа ҳаст. Имом Шофиӣ ҳам хеле имоми пеш аст, имоми аҳли суннат аст. Аз чаҳор аимаи мо ва шумо яке Шофиӣ аст. Ҳазрат гуфтанд: аннасу аялу Аби Ҳанифата фи лфиқҳ. Дар илми фиқҳ, дар илми масъала тамоми олимои рӯи дунё аёли Абу Ҳанифа ҳастанд, нонрезаҳои дастархони Абу Ҳанифаро мехӯранд. Ин қадар фазилат дар имоме, ки мо ва шумо мазҳаб ба ишон дорем, иншоалло мавҷуд аст. Ва имрӯз ваъда карда будем, ки саволҳои хеле зиёд дар пеши мо истода аст, ҷавоби инҳоро албатта ба самъи шумо мерасонем, зеро ки инҳо ҳам бародарое ҳастанд, ки дар ҳамин масҷиди мо ва шумо ҳузур доранд, мехоҳанд, ки аз саволҳои додагии худ албатта ҷавоберо ҳосил кунанд. Бисми Аллоҳи Раҳмони Раҳим. Ассалому алайкум, домлои азиз, як саволе дорам. Дасти зани ҳалолии худро дар кӯча дошта роҳ гардӣ гуноҳ аст? Яъне марде ки агар бо ҳамроҳии зани худаш агар дар кӯча дасти ӯро меқапад, роҳ мегардад, оё дар ислом ҳамин гуноҳ аст ё на? Расули Акрам мегӯяд: алҳаёу куллуҳу хайрун. Доштани зан, дасти зана доштани шавҳараш гуноҳе нест, лекин на дар кӯча. Дар кӯча доштани дасти зан ё аз миёни ӯ доштан ё аз гардани ӯ доштан, ин одати мардуми мусалмон нест. Мо албатта ташбеҳ ба он мардуми кофиру маҷусию яҳудие, ки имрӯз ин одата доранд, бояд ташбеҳ ба онҳо накунем. Расули Акрам суханша гӯш кунед, мегӯяд: ҳаё куллуш хайр аст. Абу Саид Хударӣ чӣ мегӯяд? Кана ҳаяа Расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам ашадда мин алъазро, ашадда ҳаяан мин алъазрои фи хидриҳо. Расули Акрам мегӯяд, Абу Саиди Хударӣ мегӯяд, ҳаёи пайғамбар то чӣ андоза буд? То андозае буд, ки як арӯсе ки дар зери чодар аст, чӣ қадар ҳаё дорад. Рӯзи аввале ки арӯс ба хонаи шавҳар меояд, бениҳоят як ҳаёи калоне ӯро иҳота кардагӣ аст. Абу Саиди Хударӣ мегӯяд, Расули Акрам ҳаёш аз он занда дида зиёдтар буд. Мо шумо албатта пешвое дорем, бояд ҳаёра албатта чӣ кор кунем? Пешаи худу шиори худ бисозем. Агарчи зани мо шумо аст, дар паҳлӯи мо шумо рафтан дар ягон гуноҳе нест, шар нест, даст дар гардани ӯ, даст дар дасти ӯ ҳавола кунем шумо. Худо раҳмату мағфират кунад Ҳазрати Умар разияллоҳу таоло ан. Давраҳои хилофаташда мега, вақте дар кӯча агар зана бо шавҳар дар паҳлӯи якдигар медид, бо дурра мезад, мегуфт: шумо паҳлӯ дар паҳлӯ нанишинед, зеро ин як касале ҳаст, ки дар дигар инсонҳо таъсир мекунад. Шумо агар зани ту ҳаст ё ин шавҳари ту ҳаст, дар хона даромада дар паҳлӯи якдигар нишинед, дар кӯча на. Имрӯз бин, нишастани зан бо мард дар кӯчаҳо чӣ як таъсири баде расонид, ки имрӯз на ин ки як даст дар дасти ӯ, балки имрӯз ҷавонҳое ки дар никоҳи ҳалоли худ он занҳо нест, якдигарро оғӯш мекунанд, якдигарро мисол гардани ӯро дар пеши бари худ мегузорад, ки дар кӯчаҳо мо шумо ошкоро мебинем. Вой бар ҳоли онҳо, чӣ мешавад? Дар назди Худо чӣ ҷавоб мегуфта бошанд? Қасам ба Худо, агар дар ҳамун замон ҷони ӯро Худо бигирад, имон дар вуҷуди ӯ нест. Аз ин масъала албатта мо шумо дур бошем. Ассалому алайкум, домлои муҳтарам. Ман як хоҳари мусалмони шумо ҳастам. Як саволе дорам. Ман сатр мекунам, мегӯянд, ки ту ба зиндагият маннатро бастаӣ. Ин чӣ мешавад? Яъне имрӯз алҳамдулиллоҳ, ки хоҳару аппаву модарои мову шумо рӯймолҳоро тибқи ояти карима мебанданд. Ҳазорҳо бор шукр. Бовар кун, ин як хурсандиовар аст, ин як боиси шукр ҳаст, ки имрӯз зани мову шумо, хоҳари мову шумо, аппаи мову шумо рӯймолша ба гуфти ин зане ки ба зиндагии худ маннаша бастааст, ҳамчунон мебандад. Ин ифтихор аст. Худо дар Қуръон мегӯяд: я айюҳа набӣ қул лиазваҷик ва банатик ва нисаи лмуъминин. Ай Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, фаромӯш накун, ки ту бандаи ман ҳастӣ. Ман бар ту амр мекунам, ки аввалан бар духтарҳои худат, баъдан бар занҳои худат. Вақте ки духтарҳо занҳои худат ки риоя карданд, баъдан бар занҳои умматат хабар бите. Чӣ хабар бите? Юднина алайҳинна мин ҷалабибиҳинна залика адна юърафна фала юзайн ва кана аллоҳу ғафуран раҳима. Бар занҳои умматат хабар бите, ки болои саршон рӯймол партоянд ва рӯймолҳоро чунон банданд, ки пешҳои бару пасҳои гардани онҳо натобад, бандҳои дасти онҳо, бандҳои пои онҳо натобад, то ки онҳо дар назди ман наҷот меёбанд, то ки онҳо шинохта шаванд, ки инҳо занҳо занҳои мусалмон ҳастанд, то ки ба инҳо мардҳои бетавфиқ сухани беҳуда гуфта натонанд. Имрӯз бин, ин мӯъҷизаи худовандист, ки вақте зане ки сатр дошта бошад, ҳеҷ марди фосиқ ба ҷониби ӯ гап партофта наметонад. Лекин ҳар чӣ ки мешавад, аз ҳамон занҳое ки сари лучанд, гардани луч ҳастанд, пои луч ҳастанд, ҳама бетамизиҳо аз ҷониби онҳо ҳаст. Аз ин хотир дар ин суханҳо бояд ин хоҳари мову шумо маломат нашаванд. Аввалин зане ки дар ислом қатл шуд аз пушти ислом, ин модари Аммора буд, зани Ёсир. Ин модари мову шумо Умайя буд. Барои ислом Абуҷаҳл ба қатл расонидаш. Вақте гуфташ аз ислом бигард, аз ислом нагашт. Чикор кард? Расули Акрам ба пешаш мегузашт, қуввате надошт. Мегуфт, модар мегуфт: сабр кун. ان الله مع الصابرین، خدا همراه صابران است. صبر کن، خدا تو را مکافات جزیل میتد. این مادر صبر کرد. روز میگد ابو جهل آمد نزدش آمد و گفتش، سمیه گفت از ایمان محمدی بر بگرد. سمیه باشد نه، گفت من بر نمیگردم. من آن خدایی را که بر او عاشق شدم و این پیغمبری که بر او عاشق شدم، این عاشقی را تا جنت میبرم، من در دنیا ترک نمیکنم. ابو جهل میگد چند دشنامهای قبیح هم داد و نیزه را برداشت و در شرمگاه همین سمیه زد و سمیه از دنیا گذشت. اولین شهیدی که در اسلام شده است انا زن شدگی هست. از این خاطر هیچ زن ملامت امروز پیدا می شود، زنهای پیدا می شوند که میگویند که جمعه کجا میره، جمعه برای شما شرط نیست، حالان که هزارها نامعقول کرده است. او عالم است، او داملا است، او کسی نباشد. امروز شما را ملامت میکنم برای سترتان، لکن شما ملامت نشین، شما در نزد خدا مکافات میگیرین. شما هم جواب قبیح نسبت اونها جواب بگین. خدا رحمت کند مولوی را، میگوید به ذکر حق کسی که کرد آهنگ، ز هر سو نوکری شیطان زند سنگ. به ذکر حق کسی که کرد آهنگ، ز هر سو نوکری شیطان زند سنگ. ز هر سو می جکد سگ بر سری راه، نظر بر سگ مکن رو سوی الله. هزاران کاروان رفتند دو دو، هنوز این کلب ها دارند عو عو. خدا رحمت کند مولوی را. این کلب ها، این کلب ها گفته سگا را میگن، همون زنهایی که شما را ملامت میکنن، همون مردهایی که شما را ملامت میکنن، به خدا قسم از سگ دم پستر هستند. سگ هم در نزد خدا قدر دارد، اون از سگ دیده پستر است. شما با ملامت او ملامت هم نشین، غمگین هم نشین. این راهی که شما گرفتین راهی راست است، راه درست است، راه جنت است. السلام علیکم حاجی داملا، خداوند به شما و اولاد شما بیدردی را نصیب کند. من یک مخلص شمایم، باور کنید حتی در نماز شب در حق شما دعا میکنم. سوال من این است، تلویزیون نگاه کردن یا تلویزیون گفته ایستاده است ما نماز میخونیم، این چی میشود؟ یعنی در حالت تلویزیون تماشا کردن آیا جایز است؟ یا در حالت تلویزیون میگوید ما و شما نماز خوانده ایستاده ایم، نماز ما چی میشود؟ ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنه مسئول، صدق الله العظیم. خدا بر شما میگوید به درستی اینکه گوشهای شما، چشمهای شما، دلهای شما، اینها نعمتی هستند که ایرا نه یگان پادشاهی بر شما داده است. اینها یک نعمتی هستند که هیچ طبیب برای شما راست نکرده است، بلکه این نعمت من بر شما دادم و از شما این نعمت هایی که دادم، این نعمت ها سوال کرده می شوند که در کدام راه تو این استفاده کردی. تلویزیون اگر ما اخبار نگاه کنیم باکی ندارد. اگر از تلویزیون ما و شما اگر یگان پند موعظه باشد نگاه کنیم باکی ندارد. یا امروز کسیته هایی که از امر معروف ها ثبت شده ایستاده است برده در تلویزیون تماشا کنیم باکی ندارد. لکن پناه به سوی خدا از آن رقص بازی که شما نگاه میکنید، پناه به سوی خدا از آن صورتهای پرنوگرافی که در تلویزیون ما و شما زنهای لوچ، مردهای لوچ یک جا هستند، ما و شما به سوی او نگاه میکنیم. رسول اکرم میگوید العینان تزنیان و زناهما النظر. چشمها هم زنا میکنند و زنای چشم چی است؟ نظر کردن به سوی حرام کرده های خدا. شما وقتی که اگر بر تلویزیونی که نگاه میکنید در او رقص بازی است، یا در او مثال بگیم بدنهای لوچ است یا دیگر معرکه های فاسده که خدا بر اونا حرام کرده است، این چشم ها را به سوی او روان میکنین. به خدا قسم، حدیث پیغمبر خدا است، در چشم های شما و گوش های شما سرب دوزخ ریخته می شود. شما این احتیاط کنید، هیچگاه نظر بر این نکنید. این هم یک داعی همون یهودیا هست که امروز ما و شما را تبلیغ با به سوی همون حرام ها میکنند. از دجال دیده همین تلویزیون امروز بدتر است. خیلی با احتیاط باشید. همان چیزی را که اسلام برای شما رخصت داده است همون را نظر کنید، بر هر حرام کرده های خدا نگاه نکنید. در حالت تلویزیون اگر گفته ساده باشد، شما اگر نماز میخوانید در نماز شما کراهیت پیدا میشود. تلویزیون خاموش کرده شود، بعد نماز خوانده شود. زبان آمده از بحر شکر و سپاس، به غیبت نگرداندش حق شناس. گذرگاه قرآن و پند است و گوش، به بهتان و باطل شنیدن نکوش. دو چشم از پی صنع باری نکوست، ز عیب برادر فرو گیر نکوست. خدا رحمت کند سعید به ما و شما، حضرت شیخ سعدی را که بر ما و شما خبر میدهد. چی میگوید؟ این زبانی که خدا در کام شما جا کرد، این برای ذکر و سپاس او ذات است. این گوشهایی که برای شما داده است که امروز در اکثر ماشین های ما و شما صدای نغمه های ناجایز است که ما به این گوش ها گوش میکنیم، شیخ سعدی میگوید که این برای شما جایز نیست. نه یک شیخ سعدی، بلکه خدای شما، پیغمبر شما، شما را منع میکند از گوش کردن این. و این چشم هایی که خدا بر شما داده است، اینا برای چی است؟ برای این بزرگی خدا را مشاهده کردن است. شما آسمان را نگاه کنید بی ستون، این ذاتی که خالق همه ما و شما است چگونه نگاه دارد. زیر دریا را نگاه کنین، اینها را شما مشاهده کنین. این چشم برای این است. السلام علیکم داملای شیرین سخن. ما یک گروه مخلصان اشدی شما، ما از درگاه خدا سلامتی شما را میخواهیم و اگر حاجت باشد برای زنکان یگان جا برای نماز خواندن مهیا کنید که هر روز برای همین سوال به ما میگویند که به داملا رسانید. الحمدلله امروز در همین پهلوی ما و شما اگر شرایط نیست، ما شرایط برای مردها نداریم، لیکن هزارها رحمت به این برادر وکیل و حاجیایی که در اطراف او هستند، امروز یک جای را همون پهلوی ما شده مهیا کردند که یک چند نفری الحال نماز خوانده ایستادند. و امروز شرایط های اکی داملا خالمراد، اکی داملا حیدر باز بهتر است. مرحمت اگر نماز میخواندگی باشند اعلان کردن رسمی است، رفته در اونجا هم نماز خواندن بگیرند. السلام علیکم داملای عزیز. اولا خواهش دارم که خداوند توانا زبان شما را باز هم از این زیادتر برا بگرداند و چی مراد و مقصودی که داشته باشین خداوند حاصل بگرداند. یک سوالی دارم. در مسجد ما یک نماز ملایمان نبود، مرا مجبور کردند که تو نمازت را خوانده دی. من نمازشان خواندم و قوم بی عذر خندیدند. آیا گناه های همونها در گردن من هستند یا نه؟ در آخر داملای عزیز خواهش دارم که دعا کنید که من خداوند گناه مرا ببخشد. یعنی اگر وقت کدامی از شما امام میشوین قوم میخندد نمیخندد، این بر ضرر امام نیست. قوم اگر چی نغمه ای که از پس امام کردن میگیرد در نزد خداوند جوابگر قوم است نه امام است. پیغمبر خدا بر شما میگوید اعبد الله کأنک تراه فإن لم تکن تراه فإنه یراک. خدا را چنان عبادت کن که همچنان که خدا در پیش تو است. فإن لم تکن تراه فإنه یراک. رسول اکرم گفت اگر چند خدا را تو نمیبینی لکن خدا تو را میبیند. و آن خنده و آن نغمه هایی که از پس امام کدام قومی که میکند او را البته خدا نظارت کردیست و در نزد خداوند البته گناهگار میشود. این با ملا امام هیچ تأثیری ندارد. خدا این برادر گناهایی که کرده است به حرمت این روز جمعه خدایا با فضل کرم خود مغفرتش بسازی. آمین و رب العالمین. سلام داملای شیرین سخن. اولا بسیار بخشیش، دو سوال مرا بسیار دقت می دهد، شاید وسواس شیطان باشد یا جواب داشته باشد، گویید. یکم، خدا چی مقدار است؟ اندازه‌اش، درازیش، پهنیش. دویم سوالی که کرده است برادر، خدا جای مخصوص دارد؟ یعنی خانه اساسیش در کجا است؟ یعنی برادر سوال کردن که همین اندازه خدا چند قدر است؟ خدا چی مقدار است؟ پهنیش، درازیش، کلانیش. و دویم سوالی که کردن، آیا خداوند خانه مخصوص دارد یا نه؟ یعنی این دو سوال میگد مرا خیلی دقت میداد و حتی شاید که وسواس یک روز میگد یک زنی بریتانیایی، بگیم زنی که از انگلیا هست، با همراهی شوهرش میگد به شهر یمن آمد. به شهر یمن آمد. در همین شهر یمن با یک داملای خیلی عالم کلان روپرو شد و از همین عالم همین سوال را کرد. همین زنی که همراه شوهر خود آمد همین سوال را کرد که ای عالم، ای دانشمند، من از تو یک سوال میکنم، اگر بر سوال من جواب بگویی هر آینه من بر دین شما ایمان میارم. گو هر سوالی که داری مرحمت. میگد این زنی که از بریتانیا آمده بود گفت همین خداوند طول و اندازش چی مقدار است؟ این خدایی که شما در هر حالت مشکلاتی دست میبردارین از او ذات طلب میکنید چی مقدار است؟ این عالم گفت این مرد که در پهلوی تو هست کی هست؟ گفت این شوهر من است. گفت شوهر تا دوست میداری؟ گفت بله شوهر ما دوست میدارم. گفت بر من خبر بده که چی مقدار دوستش میداری؟ اندازه شو بگو چند کیلومتر تو همین شوهر تا دوست میداری؟ کیلومترش بر من معین کن، چند سانتی متر، چند کیلومتر همین شوهر تا دوست میداری؟ این زن میگه در حیرت ماند. گفت این از قیاس بیرون است، گفت از عقل بیرون است، محبت بر محبت شوهر ما چین کرده نمیشود. میگن این عالم گفت مادامی که محبت مخلوق خدا هست خودش، وقتی محبت تو گفت با عقل خود چین کرده نمیتانی، این ذاتی که خود میگوید لیس کمثله شیء و هو سمیع بصیر، اون ذات خودش میگه که مثل من نیست، مثل من نه در زمین نه در آسمان نیست، اونو چگونه من برای تو معین کنم که چه اندازه دارد؟ تو وقتی یک محبت شوهر بر من چین کرده گفته نمیتونی. این زن وقتی میگه این سخن شنید در تعجب ماند، بلند گفت لا اله الا الله محمد رسول الله، خدا یک و یگانه است، محمد بر حق است. در اصل یعنی یک مثال آوردن که همون زن یک تکان داد و آن زن چکار کرد؟ عقل او را بیدار کرد که آخه این خدای هست که این حد ندارد، اندازه ندارد. بلکه چی؟ این دویم سوالی که این برادر کرده است، خدا را مکانش در کجا هست؟ عقیده اهل سنت این است که خدا مکان ندارد. بلکه این من بر 4 مصرع شعری بر تو میگم که بابا افضل کاشانی میگوید ای صاحبی این مسئله راهنما، ای صاحبی این مسئله راهنما، میدان به یقین، میدان به یقین که لامکان است خدا، خواهی که تو را کشف شود این معنا. اول چی گفت حضرت؟ گفت خدا لامکان است، یعنی مکان ندارد. اگر بخواهی این که تو برای تو اثبات کنم که خدا لامکان است، خواهی که تو را کشف شود این معنا جان در بدنت ببین کجا دارد جا. در همین بدن خود جان نگاه کن که در کجاست جان. تو جان مکانش نمیدانی. از این خاطر مادام جان که مکان ندارد، خدای تو هم مکان ندارد. در همه جا خدای تو موجود است. در بعض حدیث ها می آید که رسول الله را گفتند خدا در کجاست؟ رسول الله حواله کردند در دل بنده مؤمن است. در دل همه ما و شما مکان خدا هست. از این خاطر رسول الله چی گفتند؟ من حدم قلب المؤمن فقد حدم بیت الله. کسی که اگر دل یک بنده مؤمن آزار میدهد، همچنان است که خانه خدا را ویران کردگی است. از این خاطر خانه خدا در کجاست؟ در خانه، در دل همه ما و شما است. السلام علیکم داملای عزیز، میبخشید یک جمعه در باره همسایه با همسایه چه حق دارد، همسایه بالای همسایه چه فضیلت دارد، ببخشید داملا خبر میدادید. همسایه بالای همسایه، حدیث پیغمبر خدا که ما زال جبرائیل یوصینی بالجار حتی ظننت انه سیورثه. این حدیث پیغمبر خدا هست که هرگاهی که جبرائیل نزد من می آمد، بر من چنان در حق همسایه گپ میزد که صحبت میکرد که گمان میبردم این که وقتی که اگر همسایه از دنیا بگذرد، همسایه هم حق بر است. یعنی اینقدر تاکید زیادی هست که حتی همسایه هم میراث بر است گفته در گمان من میگذرد. از چی؟ از تاکید بسیار جبرائیل که با همسایه رفتاری نیکو کن. البته امروز شاید که همسایه داریا در بسیار جا رعایه نشود، لکن حدیث دوام پیغمبر خدا را من بر شما نویساندم. چی میگوید؟ میگوید حضرت ابو هریره گفته است، رسول اکرم میگوید لا یؤمن لا یؤمن لا یؤمن. پیغمبر میگه سه بار گفتن ایمان ندارد، ایمان ندارد، ایمان ندارد. ابو هریره میگه گفتم رسول اکرم کی هست که ایمان ندارد؟ رسول الله چی گفتن؟ الذی لا یأمن جاره بوائقه. کسی که اگر همسایه او از او ایمین نباشد، ایمان ندارد او کس. یعنی اگر همسایه‌ای که در پهلوی ما زندگی میکند، ما اگر با راحت نباشیم، یعنی دایم در تشویش باشیم، دایم در غم باشیم، بیرون از خاندان شویم، در خطر باشیم که شاید در خانه من یگان زیان یا ضرر میارد، اگر همچنان همسایه داشته باشیم، همان همسایه ایمانی بر خدا ندارد. همسایه باید در نبودن همسایه مثل خانه‌دار چکار کند؟ خانه همسایه را پاسبانی کند. در حق همسایه هر جایی که نشست سخن نیک بگوید. امروز از همسایه داری ما و شما باور که شرم انسان می آید. وقتی می آید یک کس خبر می دهد که برای دختر من افسقال آمد، لکن همسایه از راه گرداندش، گفتش کجا می رای؟ از دختری او را گرفتند، دختری مرا بگیر. بین آیا همین همسایه داری هست؟ برای یک پارچه زمین با یکدیگر سالها قهری میستیم. همه این در نتیجه چی هست؟ در نتیجه همسایه داری که ما و شما از خدا و از قرآن و از حدیث که دور هستیم، از این خاطر نمیدانیم حق همسایه چگونه است. ابوذر میگوید رسول اکرم چی گفتند؟ اذا طبخت مرقة فاکثر ماءها و تعاهد جیرانک. میگه ابوذر به سوی من میگه پیغمبر گفت ای ابوذر، وقتی که در خاندان در دیگ شوربا را پرتافتی، فراموش نکن آبش را زیاد کن و از حال همسایه هم با خبر باش. آب شوربا را زیادتر کن تا که از همان شوربایی که خود استفاده میکنی همسایه را هم فراموش نکن. این نصیحت پیغمبر ما و شما هست. السلام علیکم داملای عزیز، میگویند که در آب پیشاب کردن اوبال است، ولیکن در شهر نجاست های خود را به آب پیش میکنند. این چی میشود؟ به ما میفهموندید. البته این ضرورت است. امروز این سکسی هایی که مردم ما و شما زندگی میکند، البته این از سبب بی‌شرایطی هست و الا تمام همون مردمی که در همون سکسی ها زندگی میکنن، هیچ کدام همون باور که زندگی داخل همون را اختیار کردگی نیستند. اونها را میخواهند که در همین замин ҷое дошта бошанд, зиндагӣ кунанд, лекин дасти норасо, шароити нохуб онҳоро маҷбур кардааст, ки дар ҳамон хонаҳо зиндагӣ кунанд. Аз ин хотир он пешоб аст, чизе набошад, вақте ки дар обам ки меравад, имрӯз зарурат ира албатта ҷоиз гардондагӣ ҳаст, яъне боке надорад. Ассалому алайкум, ҳазрат ҳоҷи Мирзомурод. Аз шумо хоҳиш менамоям, ки ин дархости маро иҷро намоед. Ман дар яке аз намозҳои ҷумъа аз забони шумо як ғазали Мавлави Ҷунунӣро шунида будам ва танҳо ду мисраи аввали он дар хотирам ҳаст, ки чунин аст: ту тамаъ дорӣ, ки бо чандин гуноҳ дохили ҷаннат шавӣ, эй рӯсиё. Ин ғазал бар ман хеле писанд омад ва боз мехоҳам ин ғазалро барои мо қироат ва таҳлил карда диҳед. Бо эҳтиром, мухлиси шумо. Ин аз Мавлави Ҷунун нест, ин аз Мавлави Румӣ ҳаст. Мегӯяд: ҷадди ту Одам биҳишташ ҷой буд. Яъне ҳавола ба сӯи бобои мо ва шумо, падари мо ва шумо ҳазрати Одама мегӯяд: ҷадди ту Одам биҳишташ ҷой буд, қудсиён кардан баҳри ӯ суҷуд. Вақте ки бобои туро, мегӯяд Мавлави Румӣ, дохили ҷаннат кардан, тамоми фариштаҳо чикор карданд? То тамоми фариштаҳо саҷдаи ин ҳазрати Одама мекарданд, дар пеши пои ин саҷда мекарданд. Як гуноҳ нокарда гуфтандаш тамом, музниби музниб бирав берун хиром. Вақте ин бобои мо ва шумо, ин падари мо ва шумо ҳазрати Одам, вақте ки як гандумеро, ки Худо гуфт бар ӯ наздик нашав, наздик шуд, истифода кард, яъне як гандума вақте ки хӯрд, фариштаҳо чӣ гуфтанд? Гуфтанд: эй Одам, гуфтанд, эй фарзанди Одам, ҷаннат ҷои хатокор нест, ҷаннат ҷои гунаҳгор нест, музниби музниб бирав берун хиром. Ту модоме ки гунаҳгор шудӣ, ин дохил ҷои савобкорҳо ҳаст, берун шав аз ҷаннат. Ва Худо ӯро ба сабаби ин як гуноҳ чикор кард? Аз ҷаннат берунаш кард. Дар охир ҳазрати Мавлави Румӣ бар ҳамон инсонҳое ки гунаҳгор ҳастанд, як умр бенамозу бетавфиқ ҳастанд, лекин чӣ мегӯянд? Мегӯянд ҳамин дили инсон мусалмон бошад, моро дилмон тоза аст. Барои ҳамин дилтозаҳо чӣ мегӯяд? Ту тамаъ дорӣ, ки бо чандин гуноҳ дохили ҷаннат шавӣ, эй рӯсиё. Ту ҳазорҳо гуноҳ мекунӣ имрӯз, ҳазорҳо ғалат мекунӣ, ҳазорҳо хаторо албатта ту содир мекунӣ, боз ба зами ин мехоҳӣ, ки ҷои одамое ки савобкор ҳастанд, ҷои одамое ки дар дунё заҳмат кашидан, меҳнат кардан, ҷои онҳоро ту соҳиб шавӣ? На, соҳиб намешавӣ. Ҷаннат ҷои хатокор нест. Барои ҷанната дохил шудан меҳнати дунёӣ лозим аст. Аддунё мазраъу лохира, пайғамбар гуфт, ин дунёе ки шумо зиндагӣ дорен, ин ба манзалаи замине ҳаст, ки дар инҷо тухм партоем, тухми некӣ партоем, то ки ҳосил ша дар ҷаннат бардорем. Кори савоб мондагӣ. Боз имрӯз хоҳар апай мо шуморо бин маломат мекунанд, ки ту сатр дорӣ ё ту намози ҷумъа мерай. Як зани 50-солаи бетавфиқи дигар аз ҳамин даҳум микрорайон аст, мегӯяд: вақте зан агар намоз ё масҷид ки рафт, дунё вайрон мешавад. Ӯ намедонад, ки худ вайрон аст, намедонад, ки худ бечора дӯзахӣ ҳаст. Аз омадани зан бар масҷид, масҷид чӣ мешавад? Нуронӣ мешавад, обод мешавад. Садҳо сол шуд, ин занҳои мо ва шумо бечора нашуниданд, сухани Худоро нашуниданд. Аз ин хотир мардҳо имрӯз ҳеҷ қадре надоранд. Модарҳои мо ва шумо омада нишинанд, суҳбатҳоро гӯш кунанд: шавҳар чӣ қадр дорад, хусур чӣ қадр дорад, хуштоман чӣ қадр дорад, зиндагӣ бояд чӣ гуна бошад, оиладорӣ чӣ гуна бошад, тарбияи фарзанд чӣ гуна бошад, инҳоро меомӯзанд. Оё ҳамин ғалат аст? Оё аз ҳисоби омадани зан чӣ ҷои ҷиноят аст? Ҳазорҳо номаъқул кардааст ҳамон олим шам, ҳамон олиме ки агар ҳамун ибораи мухтасара мегӯяд, майлаш, майлаш. Лекин имрӯз ҷамъията назар кун, имрӯз шароита назар кунем. Хоҳари мо ва шумо ҳамаи ҷо меравад, модари мо ва шумо ҳамаи ҷо меравад, тамоми ҷое ки ноҷоиз аст меравад. Масҷид чӣ ҷои ноҷоизӣ дорад? Салом алейкум, ҳоҷӣ бобо. Агар зан дасти худро лак молад, оё ҷоиз аст? Ҳатто дар дасти як ҷавонбачае дидум, ки нохунашро дароз кардааст ва ӯро лак кардааст. Ин чӣ маъно дорад? Хоҳиш мекунам аз шумо. Агар дар дасти зане ки лак мемоланд, ҳамин лакҳои сурхе ки ҳаст, дар масъала аз Дурулмухтор мегӯяд, ки аз ҷанобат пок намешавад. Зане ки агар дар дасташ лак мемолад, лак ҳамин хел қобилияте дорад, ки оба бар худаш раҳ наметаҳад. Модоме ки оба ки ба худаш раҳ надод, кулли баданаш шустан дар ғусли ҷанобат фарз аст. Вақте ки агар нохунҳое ки лак дорад, вақти онҳо ки агар об нарасид, он зан аз ғусли ҷанобат пок намешавад. Аз ин хотир дар кадом дасти хоҳару аппаву зане аз шумо агар бошад, ин албатта шумо рухсат натиҳед онҳоро тоза кунанд. Ва он ҷавоне ки албатта имрӯз нохуни хича дароз мекунад ё лак мекунад, ин шармандагӣ аст. Нахоҳ ҷавон, мард ту ҳастӣ, мард, номи ту мард аст. Туро Худованд мард хондагӣ ҳаст дар Қуръон ва ту дар дунё ҳам даъвои мардӣ дорӣ. Нахоҳ нохуни дароз ё лак дар даст думолӣ. Имрӯз ҷавонои мо ва шумо шарм нокарда дар гарданҳо зире мебанданд. Имрӯз шарм нокарда чаллаҳо дар даст мебанданд. Ҳолон ки ин чи аст? Ё зинати зан ҳастанд, охе барои мард нест ино. Расули акрам барои ҳамин ҷавонҳое ки зире доранд, лак мекунанд, нохун мекунанд, чалла мебанданд, Расули акрам ҳадис муборакш аст, ки Муслим ривоятш мекунад: раъа Расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам хотаман мин даҳаб фи яди раҷулин фаназаъаҳу фатараҳаҳу Расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам. Расули акрам мегӯяд, рӯзе бо як ҷавоне салом кард, ба ногоҳ дасташ дар чаллаи ҳамон ҷавон зад. Дар ҳоле мегӯяд, чеҳраи пайғамбари Худо мутағайир шуд, тағйир ёфт ва аз дасти ҳамон ҷавон мегӯяд, чалларо кашиданд, фаназаъаҳу фатараҳаҳу, партофтанаш. Вақте ки Расули акрам аз пеши он ҷавон рафт, ҷавонҳое ки дар атрофи ин ҷавон ҷамъ шуда буданд, гуфтанд: хуз интафиъ. Расули акрам рафт, гуфт: гир, аз замин бардорош, дар ҷони худат истифодаш кун. Ин ҷавон чӣ гуфт? Валлоҳи ла охузуҳу ма тараҳа Расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам. Қасам бар он зоте ки ҷони ман дар дасти ӯст, ин ҷавон гуфт, он чизеро ки пайғамбари Худо аз дасти ман дур кардааст, ман ӯро дигарбора намегирам. Мо намегӯем ки ӯро партош, балки бурда дар хона бигзораш. Дар як рӯзи вазнинӣ, вақте барои ту сум лозим мешавад, сумш кун, дар ҷону ту, дар фарзанду дар хонадонат истифодаш кун, лекин барои дасти ту ҳаром аст. Расули акрам гуфт: оё шумо мехоҳед ки порчаи алови дӯзаха дар дасти худ бигардонед? Ишора ба сӯи чаллаи тилло кард. Ин барои зан зире, чалла барои зан, ки инам барои чи аст? Барои шавҳарҳошон аст, иҷозат аст, барои мардҳо ҷоиз нест. Ассалому алайкум, ҳоҷи Мирзо. Раҳмат ва дуруди Худованд дар ҳаққи шумо, ки мо бисёр масъала огоҳ мешавем. Саволи ман ин аст: дар усули дин мехонам, ки тавалло ва табарро чӣ маъно доранд? Усули дин ҳаст. Усули дин, бародар, 8 қисм аст. Мо шумо мегӯем, агарчи усули дин аз мо нест, аз мо шумо усули дини мо шумо чи аст? Буния алислому ала хамсин. Пайғамбари Худо мегӯяд, исломи мо шумо 5 поя дорад. Чи аст? Шаҳадати ан ла илаҳа иллаллоҳ ва иқому ссалат ва ату закат ва савму рамазон валҳаҷ ман истатоа. 5 чизе ҳаст дар исломи мо шумо. Ҳамин аст усули дини мо шумо. Ин чи аст усули дин? Якум, калимаи шаҳодата гуфтан аст. Дуюм, 5 вақт намоз хондан аст. Сеюм, закоти мол додан аст. Чаҳорум, рӯзаи моҳи рамазона доштан аст. Панҷум, ҳаҷ дар гардани шахсе ки қуввати ҳаҷа дошта бошад. Ҳамин 5 чиз аз мо шумо агар эҷод шавад, барпо шавад, ин маънои ӯро дорад, ки мо шумо мусалмони комил ҳастем. Яке аз ин набошад, дар мусалмонии мо шумо нуқс аст, халал аст. Лекин бародар гуфтааст, дар усули дин хондум, тавалло ва табарро мақоми 7.5 бошад тавалло, мақоми 8.5 бошад табарро. Яъне عقیده خوب است. با دشمنای خدا دشمن بودن، با دوستان خدا دوست بودن. این عقیده باید در تمام مردم مسلمان ما و شما باشد. دشمن خدا را ما و شما دشمن بداریم. چگونه ای که امروز ما را مردم غرب بد میبیند، چگونه ای که امروز مردم مسلمان زیر پای این بدبخت ها مانده است که ما و شما را دشمن ما و شماست، ما و شما باید دشمن اونها باشیم. آخه ما هم اونها را باید بد بینیم. چگونه ای که ما را بد میبینند، چرا من دشمن خود دوست بدارم؟ چرا شخصی که خانه مرا زیر بمب قرار میتد، چرا شخصی که با تمام تکنیک خانه مرا رشد میکند، کودک مرا نابود میکند، من او را دوست بدارم؟ نه، دوستش نمیدارم. به خدا قسم تا قیامت ما دشمنی او هستیم و دائم حتی در نمازان دعا میکنم خداوند ریشه امریکا را کنده کنه که امروز دشمنی تمام مسلمان ما و شما شده است. دنیا را ناآرام کردگی است. تا اگر در دل ما و شما عقیده نباشد که ما دشمن خدا را دشمن نداریم، حلاوت ایمان ما و شما برده نمیتونیم، شیرینی ایمان ما و شما حس کرده نمیتونیم. شما دعای قنوت میخوانید، اللهم انا نستعینک و نستغفرک و نؤمن بک و نتوکل علیک و نثنی علیک الخیر نشکرک ولا نکفرک. اینجا چی میگن؟ و نخلع و نترک ما یفجرک. تو وعده دادستی و نخلع و نترک ما یفجرک. پروردگارا من دشمن تو را ریشه‌کن میکنم و نخلع و نترک، دشمن تو را ترک میکنم، ما یفجرک، شخصی که دشمن تو باشد. تو در دعای قنوت وعده میتی. از این خاطر تو هم باید دشمن چی باشی؟ دشمن همون یهود و دشمن آن کسی که دشمن مسلمان است، ما هم دشمن او هستیم. هیچگاه من دوستی البته شخصی نیستم که دشمن قرآن باشد و دشمن اسلام باشد. امروز شما چشمهاتان را کشاده کنین، اخبارها به طریق عیان شما را نشان دادیستند. دیروز اگر اخبارات همان تانی بلیر اگر گوش کرده باشین، سروزیر انگلیا را من گوش کردم به گوشی خودم، چی گفت؟ در نزد سعودیه گفت ما خطا کردیم، نفهمیدیم، فکر کردیم که در عراق یراق خیمیوی بوده است، لکن غلط شده است، نفهمیدیم. تو نفهمیدی اینقدر مرد مسلمانی که در اونجا به هلاکت رسید، اینقدر خانه هایی که نابود شد، اینا چی میشوند؟ به نام خدای بخشنده مهربان و حبیب او محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم، درود و به پایان بر شما ای واعظ راه اسلام و حاجی محترم. ما یک گروه جوانان به شما خواهش می نمایم که به این سوال ما روشنی اندازید. در ما عادت شده است که بعد از مرگ شخص 7 و 40 را می دهند. این خیل خراجات بسیار ممکن است یا نه؟ ما قوم را می دانیم که از برای پنجشنبگی شیده نماز جماعه خفتن و پیشین را ترک می کنند و مسجد به ملا می ماند. التماس، یعنی معرکه هایی که 7 داریم، 40 داریم، سر سال داریم، اینا در اسلام همچنان نام گذاشتگی نیست. در اسلام ما و شما من یک فتوای دارم به نام خلاصه که بی نهایت فتوای به قوتی هست، فتوای مذهبی هست. باز همین فتوا در حواشیش مجموعه الفتوا گفتگی باز فتوای دارد. همون حضرت میگوید اگر کدام صدقه را که شما نام گذاشتین، مثل 7 گفتین، 3 بیگش گفتین، 40 گفتین یا سالش گفتین، از ثوابش محروم میشین. شما نام نگذارید، بلکه اگر دست شما میرسد خیر احسان هیچ کس راهش بستگی نیست. دستت میرسد مرحمت، لکن دستت نمیرسد. رسول اکرم گفت است لا اشتری شیئا لیس عندی ثمنه، نمیخرم چیزی مادامی که در جیب من پول نباشد. مقصد که من پول ندارم، قرض کرده خیر احسان نمیکنم، پنجشنبگی نمیکنم، سری سال نمیکنم، مادامی که قوت من نرسد. قوت شما نمیرسد خیر احسان کنین، در نزد خدا شما ثواب نمیگیرین، بلکه شما گناهگار میشین، زیرا حق فرزندهای خودتان را چیکار کردین؟ پایمال کردین. از این خاطر اسلام ما و شما بدنام نکنین. اسلام ما و شما را مجبور نمیکند. همان خدایی که خالق همه شماست بر شما میگوید لا یکلف الله نفسا الا وسعها، هیچ بنده ما از قوتش زیاد تکلیف نمیتون، قدر قوتش. خدا حال همه ما و شما را میداند. از این خاطر از حالمان، از همان کرپه که داریم، از او زیادتر پامان دراز نکنیم. السلام علیکم برادر محترم داملا میرزا. بعد سلام یک دو سوالی دارم و میخواهم که این سوالی Саволҳоро шумо дар намози рӯзи ҷумъа таҳлил кунед. Марде ки бероҳгардии занашро медонад, яъне бо марди бегона мулоқот дорад ва ин мард ягон чора намебинад, зиндагӣ ҳаминро аз рӯи шариат дуруст аст? Албатта, дуруст нест. Зане ки бе иҷозати шавҳар аз хона берун мешавад, дар маломати Худо ва малоикаҳои Худо мемонад. Вақте агарчи хонаи падараш меравад, агарчи хонаи ягон наздиктарини одамаш меравад, вақте иҷозати шавҳар набошад, вақте ки агар он зан боз ба мардҳои бегона дастдарозӣ кунаду боз ба ин шавҳар зиндагӣ кунад, ин зиндагӣ зиндагӣ ҳаром аст ва ин мард даюс аст. الديوث لا يدخل الجنة ولو كان معه صلاة و صوم. Пайғамбар мегӯяд: даюс дохили ҷаннат намешавад, агарчанде ки намозу рӯзаи бисёрам ки дошта бошад. Албатта, марде ки агар пеши роҳи зани хича гирифта натонад, вақте марде ки агар ҳукми ӯ дар занаш нагзарад, марде ки агар боз медонад, ки зани ӯ ин чунин фоҳиша аст, бо ӯ зиндагӣ мекунад, ин даюс аст. Зане ки бо чунин корҳои ношоям даст зада ва баъд ба чизҳое ки барои ҳар як инсон муқаддасанд қасам мехӯрад, мисли Қуръон, Худо, сеюм ба фарзандҳои худ, оқибати ин чунин ин зан оқибат ҳам надорад. Вақте зане ки худ бадкирдор бошаду баъдан боз қасам ба ин чизҳои муқаддас бихӯрад, барои мову шумо ин Қуръон муқаддас аст, барои зани фоҳиша Қуръону Худову масҷид ҳеҷ қадре надорад. Барои ҳамин ин оқибат ҳам надоранд. Охир оқибат ино барои худ ино маълум аст худаш. Илтимос, домлои муҳтарам, ҳамин мактубҳоро. Ассалому алайкум, домлои азиз. Ояти يخرج من بين الصلب والترائب ро тарҷума мекардед, мухлисони шумо. Дар сураи Ториқ ояте ҳаст: يخرج من بين الصلب والترائب. Яъне Худованд чӣ мегӯяд? Хилқати инсона мегӯяд. Инсон, мегӯяд, хориҷ инсона пайдоишаш аз обе ки аз пушти одам ва аз байни ду синаи модар ҷудо мешавад, аз ҳамин пайдоиши ҳазрат, пайдоиши одам аз ҳаминҳо сурат мегирад. Яъне мақсад аз сулб ва тароиб, модоме ки муфассирон мегӯянд, мақсад ин нест, ки дар ҳамин пушти инсон ягон халтачае бошад, ки ҳамон об дар дохили ҳамон халтача бошад ва вақте шаҳвати мард ки кушода шид, ҳамон об рост аз пушт ҳуй хӯраду рафта дар раҳми модар дохил шавад. Ин чунин нест, мегӯяд, балки модоми Худо сулб гуфт, яъне пушт гуфт, ё тароиб гуфт, байни қафаси зана, синаи қафаси зана вақти Худо зикр кард, мақсад кулли бадана дар назар дорад. Яъне об, обе ки аз мард ва зан якҷо мешаванд, инҳо аз тамоми бадан ҳастанд. Ина мақсад ин аст. Барои ҳамин муфассалтар агар барои касе лозим бошад, боз омада муроҷиат кунед, иншоалло ҷавоб мегӯем. Ассалому алайкум, домлои муҳтарам. Баъзе шахсон мегӯянд, ки гуноҳ мекунанд, баъд мегӯянд, ки ин гуноҳро Худо дар тақдири мо навиштааст. Бигӯед, ки гуноҳ аз кадом ҷониб аст? Саволи дуюм: нӯшидани квас мумкин аст ё на? Саволи сеюм: чизҳое ки масткунанда ҳаст, ҳаром аст. Шири асп ҳам маст мекунад, оё ҳаром аст? Чорум: гӯшти ҷайра ҳаром аст, дар касалӣ хӯрдан мумкин аст ё на? Чор савол доранд, мумкин ба ҳамин анҷом метем. Якум: гӯшти ҷайра ҳаром аст, хӯрдани ӯ ҳаром аст. Алалхусус модарҳое ки гапи маро мешунаванд, бо диққат гӯш кунед. Расули акрам мегӯяд: إن الله لم يجعل شفاءكم فيما حرم عليكم. Худованд шифои ҳеҷ кадоми шуморо дар моли ҳаром ҷудо кардагӣ нест. Аз ҳаром шумо шифо намеёбем. Пайғамбари шумо бар шумо хабар додиста: ҳеҷ чизе ки ҳаром аст, хо хирс аст, хо ҷайра аст, хо сағир аст, хо самбақа аст, яъне инҳо имрӯз дар мову шумо давоӣ шудагӣ ҳастанд, инҳо ҳамаш ҳаром ҳастанд. Худованд бар инҳо барои шумо шифо гуфтагӣ нест, мегӯяд. Аз ин хотир сагам ҳатто истифода мекунанд. Магар фуқаҳои мову шумо, уламои мову шумо гуфтанд: агар тамоми ҳалол кардаи Худоро истифода кун, ҳама доруҳое ки ҳаст, имрӯз Худоро шукр, тибби мову шумо пеш рафтааст, тамоми дору, тамоми табибои хубе ҳаст, ки тамоми касалӣ қариб даво дорад. Шарт нест, ки ҳамин дар ҳол ту хунукит зада ё рӯғани хирс ё ки мисол рӯғани сағир бихӯрӣ. На, балки ту ин ҳалол кардаҳои худоро истифода кун. Аз ҳалол кардаҳои худо ки истифода кардӣ, шифо надидӣ, баъдан ягон шахсе табиби ҳозиқ бошад, яқин бидонад, ки ҳамин гӯшти ҷайра дар ҳамин касали ту фоида дорад, ана он сурата барои ту ҷоиз мешавад. Баъди ҳалол кардаҳои худоро ҳамаша истифода кардан, як якбора ба ҳаром кардаи худо даста назан, ки албатта гунаҳгор мешавӣ. Чизҳое ки масткунанда ҳастанд, мисли, мега, шири асп. Шири асп маст намекунад, агар мастам ки кунад, ин ҳаром нест. Нӯшидани квас ҳалол аст. Квас ин дараҷа надорад, квас ин масткунандаам нест. Ана пиво ки дараҷа дорад, ҳаром аст. Мисол, одаме ки агар пивара менӯшад, агар, мисол бигем, ним сателшам ки агар мастит кунад, як қатрашам ҳаром аст. Лекин квас масткунанда нест. Ва ин саволи бологие кардан, ман мухтасаран ҷавоб мегӯм. Саволе ки кардан, ки баъзе инсонҳо гуноҳ мекунанд ва боз мегӯянд, ки худованд дар тақдири ман кашидааст. Яъне гуноҳ аз ҷониби ки аст? Оё аз худо аст ё аз ҷониби ман аст? Ин бо боби тақдир аст. Тақдир бисёр як масъалаи муҳиме ҳаст, ки шояд ки ақли мову шумо бар ин нагирад. Ҳатто вақте ки ҳазрати Умар, мегӯяд, ба мулки Шом рафт, дар Шом касали обпартояк буд. Ҳазрати Умар дохили мулки Шом нашуд. Мардум гуфтанд: «Ай Умар, ту, гуфтанд, агар дохил шав дар мулки Шом, агар дар тақдират бошад, касал бар ту мегзарад, дар тақдират набошад, намегзарад». Куҷо?